дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати барномаи Intellect Show даъват мекунам. имрӯз дар меҳмонии мо тими донишвар ҳузур дорад ва умедворам ки мисли тимҳои дигар, мисли бозиҳои дигар як бозии ҷолибро бароятон пешниҳод мекунам. хуб, дар оғози барнома самимона изҳори сипос мекунам ба муаллифони саволҳо, ба ҳайати эҷодии ин барнома ки дар таҳия ва интихоби саволҳо кӯмак мекунанд барои мо ва умедвор ҳастам ки ин ҳафта низ шумо саволҳои ҷолибро ба унвори мо мефиристед. шумо почтаи моро дар экранҳои худ мебинед ва хуб кӯшиш кунед ки вақти саволро пешниҳод мекунед чанд чизи муҳимро ба назар бигиред. савол бояд ҷолиб бошад, тоза бошад, нав бошад. савол бояд ҳатман манбаи савол ҳатман бояд онҷо оварда шавад ва ҳамчунин баъзе маълумоти иловагиро ҳам барои мо дар ихтиёри мо гузорем, то мо барои санҷиши саволҳо душворӣ накашем. хуб, ва ин ҳам талаботи фиристодани саволҳо ба ин барнома ҳаст. дар ҳайати тими донишвар барои имрӯз барои ин барнома ширкат доранд Фаридун Калонзода, Муловоси Каримов, Сироҷиддин Хуҷамқулов, Муҳсин Қурбонзода ва сардори даста Бахтовар Шарифӣ. умедворам шумо бо қоидаҳои бозӣ ошно ҳастед. фақат ман қоидаи аз ҳама асосиро такрор мекунам ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. хуб, як дақиқа вақт бароятон пешниҳод мешавад. кӯшиш кунед ки агар пеш аз муҳлат ҷавоб додани ҳастед беистифодаи вақт ҳанӯз сониясанҷ ба кор надаромада, шумо дарҳол бояд ҷавобро пешниҳод кунед. хуб, вақте ки шумо машварат мекунед, фақат капитани команда хоҳад гуфт ки кӣ бояд ба савол ҷавоб бидиҳад. фақат ҷавоби ӯро қабул мекунем ва ҷавоби ваз намешавад. вақте ки савол пешниҳод мешавад, шумо чун 5-6 нафар ҳастед, ҳатман бояд бинависен. ҳатман бояд ки вариантҳои ҳатман бояд саволро бинависен, то ёфтани ҷавоб барои ин савол бояд барои шумо осонтар бошад. хуб, агар шумо омода ҳастед, ман хоҳиш мекунам ки рақаби саволи навбатиро муайян кунанд ва мо ба бозӣ шурӯъ мекунем. саволи рақами 3. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тибқи тартиб ва қоидаҳои тиббичинӣ растаниҳоро ба чанд гурӯҳ тақсим мекунанд ва ин бо назардошти таъсиру бо назардошти фарқияту бо назардошти вояву ва мисли инҳо. хуб, аввалтар аз ҳама ба гурӯҳи растаниҳое ки заҳрдор ҳастанд ва хеле хавфнок ҳастанд. гурӯҳи дуюм гурӯҳи растаниҳое ки табобатӣ ҳастанд. ва шумо бояд як дақиқа бигӯед ки дар тибби чинӣ гурӯҳи сеюми растаниҳо кадом гурӯҳи растаниҳост? савол фаҳм аст? як дақиқа вақт барои фикр кардан. марамат. дар тибби чин фикрҳо ҳаст. табобатиш заҳрнок, табобатӣ. аммо ғизоӣ мумкин не ки якумш заҳрнок, дуюмш табобатӣ. табобатӣ, сеюмаш чиаст? сеюмаш дар чин, фақат дар соҳаи тиббаш. растаниҳое ки эҳтимол аз ӯ маводҳои доруворӣ тайёр мешуда бошанд бевосита. ҳаминҷа ба фикрам ки дорам худи табобатӣ чиро дар назар дорам. дар табобатӣ тохиша мумкин дар доираи тибби чин растаниҳоро истифода мебаранд. растаниҳое ки зараррасон ҳастанд умуман растаниҳое ки фоидаовар ҳастанд ва растаниҳое ки бевосита ба коркарди доруворӣ истифода бурда мешаванд. мумкин ҳамо табобатӣ дохилишанд як як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад?
ба ин суол Қурбонзода Муҳсин ҷавоб медиҳад. محترم روی ما با هیئت دسته به خلاصه اومدیم که ممکن که همین گروه سیوم این رستنی هایی که در صنعت استفاده میشن یعنی رستنی های صنعتی میباشن در صنعت داروسازی در صنعت داروسازی استفاده میشن. اینا میگن رستنی های صنعتی. خوب دارووریش در همین تبابتی جواب شما رو ما قبول میکنیم و همین جواب شما جوابی درست نیست. جوابی درست نیست. اینجا گپ درباره رستنی‌ها میرفت که اونها غذایی هستند. غذایی پیشنهاد کردگی. آنچه که در وقت صحبت شما بود ولی شما وقتی پیشنهاد وریانت دیگر را پیشنهاد کردین. اما مهم این است که شما اینا میدونستین و موافق تقسیم بندی یا گروه بندی که در طب چینی هست. همین گونه وابسته به تاثیر دارو، وابسته به وایه، وابسته به خب بعضی عامل‌ها و فاکتورهای دیگر، یعنی که با چند گروه رستنی‌ها را در طب چینی تقسیم میکنند. سوالی رقمی 12. توجه کنید با سوال. اون گنرال مایور باری اول درباره بعضی نمودهای حیوانات مثل اشتر و نمیدونم یک نمودی خرس و چند نمودی مهره‌داران دیگر نوشته بود. یعنی اونها رو درباره اونها معلومات پیشنهاد کرده بود. شما باید یک دقیقه بگید که اینجا گپ درباره کدام گنرال مایور میرود. سوال فهم است؟ مرحمت یک دقیقه وقت فکر کنید. در دو سوال. یا تا گنرال مایور بود، اولین گنرال مایور را گیریم اما توش مخنده مستیبکو. اولین گنرال مایور بود. یکی نمی در سوی بیادر بیادر. ممکن خارجه باشه. بیرون از تاجیکستان. امیر کو کاپیتان یا بپرس بگویی علم خارجی است یا که علم وطنی؟ همین کس رو وابسته کنم. همین جنرال مایور خودش کیف نیست دیگه. همین رتبه کی اولین بار دو داشته این تاجیکستان داره. نه در جهان همشه جنرال مایور. یکی ممکن همه توش محمد مسئولی که نه وای ای تاجیکستان میدونم اولین گنرال مایور است از تاجیکستان. میگم در سری مهره‌داران بعد میگه اولین مرتبه معلومات دیگه تو کسی هیچ کار معلومات نداره. یک دقیقه وقت شما سپاری شد. مرحمت سردار دسته کی با سوال جواب پیشنهاد میکند؟ چون اینجا سوال بود گنرال مایوری که مثلا درباره مهره‌داران نوشته است، فقط راستی به خاطر ما یک نام اومد، مثلا نامی گنرال مایور تاجیک است، توش محمد مستیبکوف. شاید مثلا همین گنرال مایور درباره مهره‌داران یگان مقاله یا اینکه یگان مواد به تب رسانیده باشد و جواب ما همین است. همین پیشنهاد داریم. مقاله یا مواد شاید همین خیلی باشد. با یک مقاله و مواد میشد که شخص رو عالم گفت یا دانشمند گفت یا نمیدونم. نه اکنون با یگان مقاله یا مواد شخص رو عالم گفتن خطاست. باید مثلا با یگان چیزی یگان کار علمی در همون ساحه مثلا یگان رساله نوشته باشد یا اینکه یگان کاری ثمره بخش به سامون رسانیده باشد، بعد او را مثلا عالم همون ساحه گفتن ممکن. خلاصه یک نفر سیاح بود، یک نفر گئوگراف بود، ناتورالیست بود، عضو فخری جمعیت جغرافیدان‌های روسیه بود. چند اکسپدیسیا را نیز انجام داده بود به همین منطقه ها. خب و یک وقت در حدودهای مغولستان و چین و تیبت و اینجا یعنی که به آموزش مشغول بود. خب گنرال مایور و شما کدام نام پیشنهاد میکنید؟ فکری ما همه توش محمد مستیبکوف شد. خب جواب قبول است؟ جواب قبول است؟
вале ин ҷавоби дуруст нест. инҷо гап дар бораи Николай Михайлович Пржевалский меравад. хуб, генерал-майор ва ман дига тарҷумаи ҳолша баротон гуфтам. ин сайёҳу географу натуралисти рус аст, узви ҷамъияти географҳои русӣ, узви ифтихории он. саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар Ямайка як анъанаи ҷолибе ҳаст ки барои мо бегона нест. ва онҳо ин корро дар рӯзҳои таваллуд анҷом медиҳанд. ва мақсади ин кор мехоҳанд ки ба соҳибҷашн нишон бидиҳанд ки хуб вақт мегузарад ва ӯ калонтар мешавад, яъне пиртар мешавад. аммо мо ҳам ҳамин анъанаро дорем, дар рӯзҳои таваллуд ҳам ки набошад, дар баъзе ҳолатҳо ҳамин корро мекунем. шумо гӯед ки чӣ кор аст он дар Ямайка ки нисбат ба соҳибҷашн анҷом медиҳанд ва мехоҳанд нишон бидиҳанд ки сину соли ӯ меравад, умр меравад ва ӯ пиртар мешавад. марамад як дақиқа вақт доред, фикр кунед. аями Ямайка ма давандагони зуро медонам. Ямайка аст аями. мумкин ҷироиши анамо амал нишон медиҳанд ки умр меравад, вақт мегузарад. дар вақти зодруз чӣ кор мекунанд? тост мемонанд, шам мемонанд, сол менависанд. ана ҳамин сол нависӣ шояд. дар болои ҳамин тост сол менависанд. мегуфтанд ки дар мардани худ мо номи соҳибҷашн менависанд. дар баъзе ҳолатҳо хеле мекунанд. дар баъзе ҳолатҳои ғайри зодруз ҳам гуфтан истифода мебаранд. напоминат мекунанд. хотирашон он тӯҳфае ки ҳамон ифодакунандаи сину солаш аст. ҳар сол вақте ки пай мешавад, вақти ӯ мегузарад ва ҳамон рақамро дида ба хотир меорад ки сину солаш гузашта истояд. барои ки ин савол ҳаминтор буд, ин дар Ямайка анъана ҳаст, анъанае набошад, асосии онҳо аст. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам роӣ ба ин суол калонзода Фаридун посух медиҳад. марамад ба фикри мо дар вақти ҷашни зодруз дар Ямайка дар болои торт ширинӣ бо гузоштани сол, сину сол ва гирондани шам огоҳӣ мекунанд, яъне ки соҳибҷашн мебинад ки ба кадом сину сол расидааст ва ҳар сол рӯи торт менависанд 30, 40, 50, 60 ҳаминтор. ҳар сол ин анъана ки такрор мешавад, ин ифодакунандаи гузаштани вақт ва рафтани умр аст. хуб, бояд гӯям ки ин варианти дуруст набуд. ва мо масалан тасаввур кунед ки як нафар мошини нав мехарад ва мебарад назди бибияш, ман мошини нав харидам. бибиш чӣ кор мекунад ба назартон? баъзан вақт бубинед ки як меҳмоне ки хеле азиз ки чандин сола ӯро надида буден меояд ва калонсоло чӣ кор мекунанд? рӯи мошин чӣ кор мекунанд? Хан мечӯшанд. бо чӣ мечӯшанд? бо чӣ? орд. бале, ҷавоби дуруст ҳамин буд. дар Ямайка болои сари соҳибҷашн орд мерезанд ва бо ҳамин мехоҳанд нишон бидиҳанд ки ҳарчанд моваш агар сиёҳ ҳам бошад мегӯянд ки сину сол меравад, яъне ки ин сафедӣ аст ва пирӣ меояд. яъне ки мо ба маънои дигар ина истифода мебарем, ба маъное ки роҳаш ҳамеша сафед бошад, корс бобарор бошад, ба ин маъно истифода мебарем ва ҳоле ҳам ин анъанаро мо дорем. аммо дар Ямайка рӯзҳои таваллуд ин корро анҷом медоданд ва маҳз ба хотири он ки нишон бидиҳанд ки воқеан соҳибҷашна ки сину солаш меравад ва аммо орд ва сафедӣ ин гӯё ки сафедии мӯи сар ва даргузашти умр аст.
саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар давлати Эквадор як маҳалла, як деҳае ҳаст бо номи Метад дел Мундо. сокинонаш аз як чӣ бисёр ифтихор мекунанд ва ҳамеша ёдрас мешаванд ҳамон чизро. он чиз ба ҳамон ҷои зисти онҳо, ба деҳаи онҳо, ба минтақаи онҳо иртибот ки дорад, аз он ифтихор мекунанд ва ҳамеша ёдрас мешаванд ки маҳз деҳаи онҳо ҳамин гуна аст. хуб, гап дар бораи чӣ меравад? Чӣ аст боиси ифтихори онҳо? дар бораи чӣ онҳо зиёд суҳбат мекунанд дар ҳар суҳбатшон? марамат, 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. ба ҳамин омадагӣ десандагин ба дар ҳамон минтақа вай ҳаста дар болои коҳ шаҳр сохтагин ку инкои ки пеш аз аврупоё рафтан мумкин аз ҳамон ягон чизи таърихишон вай кунанд ҳамин сокинони ҳамин деҳа мумкин ифтихор кунанд. аз чӣ ифтихор мекунанд? аз номи ҳамин деҳашон мумкин ифтихор кунанд. маънои ҳамин раҳбасин кадом забон? Испани. Mundo Испани. шояд дар бораи ҳамин аз номи деҳашон ифтихор мекунанд. Масалан, ягон номи чӣ бошад? Номи таърихӣ бошад? Номи қадима бошад? 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам роӣ, ба ин суол худи ман посух медиҳам. сокинони ин деҳае ки шумо гуфтед, ба назари мо номи ин деҳаро зикр мекунанд ва аз он ифтихор мекунанд. яъне номи ин деҳа ки номи Метад дел Мундо, бале, номи қадима аст, эҳтимолан номи қадима бошад, аз ин хотир ифтихор мекунанд. хуб, яъне ки номи деҳашон ки бисёр қадима аст, аз ин чиз чӣ доранд? Ифтихор доранд ва ҳамеша дар бораи он суҳбат мекунанд. ҳамин тавр? бале, посухи ниҳоӣ ҳамин аст. хуб, ин ҷавоби дуруст нест, ба хотири он ки мояи ифтихори мардуми ин маҳал тамоман дигар чиз аст. хуб, вақте ки Эквадор гуфтем, шумо бояд дарҳол мефаҳмидем ки гап дар бораи чӣ меравад. ин деҳа ном дорад Метад дел Мундо ва тарҷумааш тахминан яъне ки дунёро баробар тақсим кардан аст. дунёро баробар тақсим кардан аст ва мояи ифтихоршон ин ҳамон хати экватор аст. ва мегӯянд ки маҳз ҳамин деҳа воқеан ҳам дар экватор ҷойгир аст ва мегӯянд ки деҳаи онҳо гӯё дунёро ба ду қисм тақсим мекунад. инҷо гап дар бораи хати экватор меравад. мояи ифтихоршон ҳамин аст. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. донишманди физик Пол Дирак як нафари шармгину як нафари хоксор будааст ва ҳар гуна масалан ҳангомаву ҳар гуна масалан худнамоиро о қадар дӯст намедоштааст. ва як вақт ҳатто мехостааст ки аз гирифтани ҷоизаи Нобел низ даст бикашад. ва баъд барои ӯ мегӯянд ки чӣ мегӯянд барояш ки аз ин иқдомаш мегардад. ӯ як вақт ҳатто чун як нафари хеле хоксор будаву ин гуна ҳангомаву чира дӯст намедошта ва як вақт хоста ки ҳатто барои гирифтани ҷоизаи Нобел наравад. вале вақте ки чанд нафари дигар ҳамон чиро барояш мегӯянд, ӯ ба хулоса меояд ки аз ин раъяш гардад. хуб, яъне ки биравад. чӣ мегӯянд ба ӯ? марамат, 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед.
فیزیک کوانتم номи олим чӣ شاید میگن این کشفیات به نام دیگر کس وابسته میکنن ما کشفیات خودش شاید همون جایزه‌ای که به او میگیرن با اون قانونی که او کشف کرده است نظر نگیرم او نگیرد او را به نام دیگر کس ولی با نام دیگر علیم گذارونده جایزه اون علیم را میکنن ба дигар кас احتمالا بود چی مثلا فکر باست یکو منطق лекин бо гуфтанд ки ҳангомаро дӯст намедорад ҳангомаро яъне ки ба осонӣ аз роҳаш намегардад اون چیز جدی گفته ҷиддӣ футаган ҳатман чизи ҷиддӣ футаган من چه چیزی وقتی که کشفیات های دست گرفتن دیگر هیچی نمیشه як дақиқа вақти шумо сипарӣ мешавад марҳамат кӣ ба савол ҷавоб медиҳад муҳтарам ровӣ ба ин суол сироҷиддин хоҷамқулов посух медиҳад марҳамат ба ҳамин фикр омадем ки шояд ба ҳамон олими физик яъне Пол Дирак шояд ҳамон рафиқу дӯстонаш мегӯянд ки агар шумо ба ин яъне барои гирифтани ҷоизаи Нобел наравед шояд ҳамон қонун гӯем ё ки ҳамон кашфиёте ки шумо кардед ба номи дигар кас мегузаронанду ҳамон ҷоизаи Нобелро ба ӯ кас сазовор мекунанд аслан мантиқан ин тавр бояд нашавад ба хотире ки процесси ҷоизаи Нобел ин як процесси дурудароз аст чанд моҳ давом мекунад хуб ва ҳам касе ҳуқуқ надорад ки масалан он чӣ ки шумо патентӣ карден ду кашфиёти шумо аст бигирад ба номи худаш сабт кунад ин гуна аслан нест мумкин барои ба он гуфта бошанд ки барои исбот кардани ана ҳамин фарз кардем қонун ё кашфиёти худ рафта бояд исбот кунӣ баъд ҳамин фарз кардани ҷоизаи Нобелиро гирӣ яъне ин ҳамин тавр ба даст намеояд мумкин ҳамин гапро ба ӯ гуфта бошанд ин яке аз фикри пешниҳоди ва ӯ ба хулосае омад ки равад бояд мумкин ҳамин як нафари хоксор буда ин гуна ҳангомаро дӯст намедоштааст ва ҳатто барои гирифтани ҷоизаи Нобелам нарафтааст воқеан дар таърихи ин ҷоиза якчанд нафаре буданд ки ҳамин гуна тасмим доштанд якчанд нафар буданд ки шумори хеле кам ки ҳамин гуна тасмима доштанд аммо вақте ки дӯстонаш барои як чӣ мегӯянд баъди ӯ меравад барои гирифтани ҷоиза чӣ мегӯянд барояш муҳтарам ровӣ посухи ниҳоии мо ҳамин посухи муҳсин қурбонзода аст яъне барои ӯ мегӯянд ки бояд ту ҳатман рафта онҷо ҳимоя кунӣ бале ҳаминтор яъне ки ӯ ҳангомара ӯ воҳимаву шӯҳратпарастӣ чизоро қадар худнамоиро қадар дӯст намедоштааст як нафари хоксори оддӣ будааст ва баъди ҳамин гап ӯ меравад не бале мумкин ин ҳам як пешниҳод шояд бо ягон пешниҳоди дигар дорем пешниҳоди ниҳоӣ ҳамин аст хуб саломат бошем ташаккур мегӯям барои шумо вақте ки ӯ тасмимаша Пол Дирак мегӯяд ки ман барои гирифтани ин ҷоиза намеравам дӯстонаш наздиконаш мегӯянд ки барои чӣ мегӯяд ки намехоҳам ки худнамоӣ кунаму шӯҳрату ин гуна шӯҳратталаб набуда ва мегӯяд намехоҳам дар бораи ман суҳбат кунанду барое ки ин маърака дар тамоми дунё мавриди таваҷҷӯҳ қарор мегирад дар маркази таваҷҷӯҳи мардумони дунё қарор мегирад ва воқеан дар бораи ҳама номинантҳо ҳама ғолибон онҷо маълумот медиҳанд суҳбат мекунанд ва вақте ки ӯ мегӯяд ки ман намехоҳам ки ҳамин гуна яъне ки таърифу тавсифу ин чизоро бишнавам дар бораи ман суҳбат кунанд овозаву дарвоза шавад дӯстонаш мегӯянд ки нарафтани ту ба ин маҳфил боиси ана ҳамин эффект мешавад яъне ҳамин чиз вақте ки намеравед дар борааш зиёд суҳбат мекунанд вақте ки намеравед мавриди таваҷҷӯҳ қарор мегиред вақте ки намеравед тамоми дунё дар бораи шумо суҳбат мекунед кӣ будааст он нафар ки аз $1,000,000 даст кашида ва баъди ҳамин гап ӯ чӣ ба ин маҳфил меравад ана ҳамин буд ҷавоби дуруст саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол бензин пештар аз он ки дар карбюратори мошин ба сӯхтан шурӯъ кунад
бо он чиз якҷоя мешавад. Бо чӣ омехта мешавад? Бензин пештар аз он ки бисӯзад ё мошина ба муҳаррика ба ҳаракат дарорад, дар карбюратори мошин, дар қисми дохилии мошин ба он чиз якҷоя мешавад, ҳамроҳ мешавад. Ба чӣ ҳамроҳ мешавад? маромад як дақиқа вақт фикр кунед. ягон кас мошин дорад? бо ҳаво омехта намешавад? бо ҳаво ё бо масла? шалға қати омехта мешавад, ба якҷоя месӯзад. ин карбюратор худаш чӣ мешавад? функсияи карбюратор чи ая? барои меяк дар карбюратор ҳамроҳ мешавад ки сӯзиш ба вуҷуд меояд. Инҷо электропроводу аст барои сӯзиши. аммо ҳаво нарасад инҷо месӯзад. агар бояд оксиген бошад ба фикр ки бо ҳаво ё ки бо як карбюратор чӣ мешавад? Карбюратор ба ҳаво охӣ. мумкин бо ҳаво бошад. ҳаво бо оксиген. ҳаво як вариант, масла дин вариант мешавад. то ҳаво таъсир накунад. бензин барои бе оксиген намешавад. бе ҳаво. вақте ки меояд ҳаво карбюратор да ҳаво тоза мешавад ба филтр меояд. ана онҷо меояд баъд электропроводу онҷо вай мекунад. искра мекунад. аммо ҳаво худаш ин ҳаворо пешниҳод кунед. ҳаворо бигир. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Маромад, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин savol Muhsin Qurmonzoda ҷавоб медиҳад. бо ҳайати гурӯҳ ба хулосае омадем ки хуб, функсияи карбюратор ки худ ҳамин ҳавои дохили ҳамун муҳаррикро тоза кардан бошад, агар мумкин ки ҳамун бензин бо ҳаво омехта шавад, баъд дар он ҷо сӯзад. баъд дар мегирад, не? баъд бензин бо ҳаво омехта мешавад. бо ҳаво омехта. Агар фарз кардем дар он ҷо ҳаво набошад, сӯзиш ба амал намеояд. яъне оксиген. хуб, ин ҷавоби нодуруст нест. ҷавоби дуруст аст. ҷавоби дуруст аст. мехтанам бензин онҷо бо ҳаво омехта мешавад ва баъд чӣ дар мегирад ва вақт ин протсесс идома меёбад. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Надежда Аллилуева, Нина Кухарчук, Виктория Денисова. шумо баъд як дақиқа бояд гӯед ки нафари аввал дар ҳамин рӯйхат кӣ аст? яъне ному насаби кӣ дар ин рӯйхат дар зинаи аввал бояд бошад? мо зинаҳои дуюму сеюму чорума гуфтем. Надежда Аллилуева, Нина Кухарчук, Виктория Денисова. нафари аввал дар ин рӯйхат бояд кӣ бошад? яъне дар мақоми аввал ному насаби кӣ бояд бошад? маромад, як дақиқа вақт фикр кунед. нинаи Виктория Денисова ё кайҳонавард не? кайҳонавардаи шӯравӣ рошан. аввалин аввалаш нест, аввалин кайҳонавард зан. Зан. Теришкова, баъд ино рафтади. ино аневая ман намедонам барои ки фаҳмидаги ҳастен надар ман аниқ намедонам ки кайҳонавар ҳастанд нестанд. кайҳонавар мумкин дар ягон филм карда бошад. надежда дуюмаш ки нина Виктория Денисова, дуюмаш Нина кива буд? фамилияш чӣ? ман нестам. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам равои мо бо аъзои даста хуб, ба хулоса омадем ки ба ин савол худи ман посух медиҳам.
ба назари ман ин Валентина Терешкова аст. Валентина Терешкова ҳамон боние ки аввалин кайҳонавард дар дунё аз миёни занҳо аст, не? Бале, бале. Аввалин зани кайҳонавард. Зани кайҳонавард. Вале ин нафарони дигаре ки гуфтем Алилуеваву, Кухарчуку, Денисова, ино дуюм, сеюм, чоруми зани кайҳонавардан, ҳамитав? Бале, ҳамитав. Хуб, шумо ҳам варианти ҷавоба пешниҳод кардем ва мо ҳам ин варианти нодуруста қабул кардем ва ин варианти нодуруст аст воқеан. Дар садри ин рӯйхат Надежда Константиновна Крупская меистад. ба хотире ки ин ҳамсарони ҳамон вақта роҳбарони Иттиҳоди Шӯравӣ буд, не? Хуб, ҳамсари Сталин Надежда Алилуева аз Хрушёв ва аз Брежнев. ҳамин буд савол. Хуб, ба ҳар сурат бозитон ҷолиб буд. Ин тим ном дошт Донишвар. Ташаккур мегӯям барои иштирок. Сипос аз муаллифони саволҳо, аз дӯстони мо ки саволҳоро аз ҳар манбаъҳо барои мо мефиристанд. Ташаккур мегӯям. Хуб, шумо почтаи моро дар экранҳои худ мебинед ва ин ҳафта ҳам метавонед ин корро идома бидиҳед. Бачаҳо, шумо ҳам хеле кӯшиш кардед ва ҳисоби бад нест, агар махфӣ гӯем. Ва фикр мекунам ки ин бозӣ аввалин охирини шумо нест. Дар ин мавсим мо чанд бозии дигар хоҳед дошт ва албатта онҷо натиҷаҳои беҳтар ба даст меоянд. Субҳон Ҷалилов будам. То барномаи дигар комёбу муваффақ бошед.